зебо ҳайдар ва яке аз он бонувони хатлониест ки солҳои зиёд аз бемории камхунӣ азият мекашад. сабаби камхунӣ ман риоя накардани фосилаи ду тифл. Якумш ба кесеро шуда будам, мумкин набуд, боз ҳомиладор шудам. барои ҳамин камхун. табибон мегӯянд беш аз 50% занони ҳомила ва 40% занони қобили таваллуди вилояти Хатлон аз бемории камхунӣ азият мекашанд. Райҳона Мирзоева, сарвари маркази солимии репродуктивии вилояти Хатлон, бар ин назар аст ки паҳншавии бештари камхунӣ миёни занон сабабҳои вижа дорад. кам дохил шудани оҳан ё вайрон шудани ҷабидани оҳан дар вуҷуди инсон ё ки баъзе бемориҳо ҳастанд ки ба сабаби хунравӣ мегарданд, алалхусус дар занҳое ки гирифтори бемориҳои миёмаи бачадон ҳастанд, занҳое ки вайроншавии ҳайз доранд ва дар вақти ҳайзбинӣ миқдори бештари хун талафот мекунанд ва ҳастанд баъзе бемориҳои сироятӣ ки боиси рафтани хун мегардад ё баъзан бемориҳои рӯдаю меъда ҳастанд, алалхусус яраи рӯдаи 12 ангушта. мутахассиси дигар мегӯяд ки асоситарин сабаби камхунӣ миёни занон танзим нашудани ғизо аст. чунки ҳамун чойи хӯрдагии мо вай танин дорад, ҳамин танин ҷабидани оҳана аз меъдаву рӯда боз медорад. нона бечораро мо ош қатиян мехӯрем, макарон қатиян мехӯрем. мисол ҳамин себа якта хӯрдӣ, яктага пага бихӯр. бемории камхунӣ пас аз занон дар миёни кӯдакону наврасон бештар паҳн шуда то ҳол ҳамчун масъалаи ҳалталаб боқӣ мондааст. ҳастанд модароне ки дар вақти ҳомиладорӣ камхун ҳастанд ва табобат намегиранд. мо мефаҳмонем ки дар вақти ҳомиладорӣ барои солим таваллуд кардани кӯдак бояд модар камхун набошад. дар 3 моҳи охири ҳомиладори модар дар ҷигари кӯдак витамини А инкишоф меёбад. ин аз бемориҳои камхунӣ, шабкурии кӯдакон эмин медорад. синни соли қобили таваллуд аз 15 солагӣ то 49 солагӣ сар мешавад. агар дар ҳамин синни сол мо табобати анемияро пешгирӣ накунем ё табобат накардем, дар оянда ҳамин духтар ки ба шавҳар баромад гирифтори анемия бошад, дар вақти ҳомиладории кӯдаки дар батни ум будан афзоиши нағз намеёбад. пизишкон мегӯянд камхунӣ ба занон ва наврасону кӯдакон таъсири нохуши ҷиддӣ расонида метавонад. занон гоҳо кӯдаки камвазн ё мурда таваллуд мекунанд ва ё эҳтимол дорад ҳангоми таваллуд аз хунравии зиёд модар бифавтад. иммунитети кӯдак ҳам сустшуда, ӯ зуд гирифтори бемориҳои гуногун аз ҷумла рахит, камвазнӣ, қадпастӣ ва инкишофи сусти ҷисмонию зеҳнӣ гардад. камхунӣ ки бошад, кӯдаки дар батни он будан гирифтори бемориҳои гуногун мешавад. якум ки нағз афзоиш намеёбад, дуюм ки гипотрофӣ мешавад, сеюм ки амроҳак ҷо намегирад, чорум ин ки ҳамин кӯдак гирифтори бемориҳои қалб, дил мешавад. зарари зиёд гурда мебинад, чунки чуноне ки мо медонем гурда ҳамин пешобро аз хун ҳосил мекунад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки бемории камхунӣ бештар аз ҳама миёни занон паҳн шуда, ин дар аксар ҳолат ба насли ояндаи инсон таъсири манфӣ мерасонад. пас ин таҳдид ба генофонди миллат низ ҳаст, зеро солимии модар солимии ҷомеа гуфтанд. биноан баҳри пешгирӣ ва коҳиш додани бемории камхунӣ кулли ҷомеа дар радифи табибон бояд саҳмгузор бошанд ё ҳадди аққал табиби худашон бошанд.